امیدوارم که همتون خوبین، نغزین سازین. انا امروز روزی دوشنبه، روزی سیرکوری بود، خیلی که میدونین. و چی گفتنی بتونم درباره آدمایی که کنکورس میپرسن. کم دیگه مونده طاقت کنه، کم دیگه بلیتو مونده تمام شوه و همون کنکورس سر میشوه. من هر یتون دا عدل نه جواب دادستم نه که باش ما با می نویسه مرا کنکورس که همین کنکورس سر شد یکم شما همین چی همین کانالی من میفهمی. من نمیتونم هر یتون دا جواب نویسم در ایمو زنگ میزنه در واتساپ در ایمو در واتساپ همون کنکورس روزش معین شوم من 10 بار сообщество میکنم بعد سرش میکنم. همتون در общий салом میتون دخترایی که نو اومدین سوزین خوبین همه کسا تنجین. و چی گفتنیم نمیشه وکید مثلا 800 بلیت فروختیم و موجه کنکورس سر کنیم کی های نمیبینم های تریزن که بقاب رحمت بخواد سوزی خوبه چی با بر وقت امروز افیر سر داده نمی خود داره خیلی بین خود امروز افیری توقع کردگیم کو افیری همکالی میگه هر روز کم در دیلتون میزنم با سلام علیکم بلیت هست همی بایی مسخطای خب بود بزیر دورا چیکا پیدا جام انا بو همتون در سلام علیکم بو ایجا کنکورس های میگه چی با بی نسرین 100% просто یوروچ خیلی های ما مثلا 700 بلیت فروختگیم مون در کم تره چیزی دیگرش هر یه آدم می نویسه قیم بدهدن از همدلی وای وزی وای کنکورسو دیگران رو نگاه دارم و یا واتساپو دا وپشی اتوید نمیتین چک میپرتای رقم میپرتای ما هر یه تا دا اتوید دو دستم ایو دا مو ایروز نه اولیکای تموم شوا برای میگفتنیم که آخه مرا همه کسا می نویسه ما یخدم توقع جواب دادن نمیتونم هر یه звонок هر یا واتساپ هر یا ایمو да апа хусат соати 8 москва сарте амтари эфир да дилтон намезана ҳар рӯз амтари эфир шава хоб мекунем ки дилгиркунанда мешава ва влогои нав ма духтаро дар канали таҷмама канали нав партофтум ҳамин рӯз навҳози влоги нав партофтум дигар дар ин канал тамоман ягон влог намешава фақат эфир мешава конкурса мешава эфири намхали эфири ҳамакаса влог дигар дар ин канал намешава ма ҳамҷаҳамон мерем хулоса канали навм дар дроинҳо ҳар рӯз 300 билет доред 1000 та буд 300 таш монда ай мардум лайкамони илтимос шуморо матвид наче як бор хуш фаҳмони 10 бор фаҳмондум мо мегум офарин апа ассалому алейкум имя не самсуз апа хусат салом ҳамрӯз ура ёфтен сарши телефон чӣ хеле клич шуд балтед нер зих шудам барои эфир шумо тамошо накардам зих шудам чуман душтак фариева панотун ба худо гап нест эфири соз шид ҳамакаса влога дидам ҳозир аҳмад влог дига дар у канал мешавад зурахон салом алейкум чӣ гапа як ҳафта шид ютуб надормадам тинҷи ма тамошо кардам опаҷон раҳмат баха салом алейкум оз дидам қуртова ои даҳанам рафт асалом ка дина эфир чӣ хел буд дина эфир чӣ хел буд суҳбат чӣ хуштомано буд канал дар дрои бине ман гуфтам пурсам агар хоҳе мисол эфирам хеле кунем ирӯз мадромадам дар канали расул латипов ҳамихеле эфири ҳамакаса будак муҳаммад салом алейкум влог салом алейкум мама готовит оилави раҳмат ки влог ма диде духтаро ки сообществатон ҳуяй сообщества кна насиб мам аю каналам серодам шудам шуморо сообщества мекунам ключ дода наметонам канали худам неста соҳиби канал гуфт ки да ҳама ключ мети ишиша заблокировать мекунам ман гуфтам гапаш нест апа хусо дар бораи конкурс ҳар рӯз гап зане мегиранд мегам қим буда и конкурс ҳар рӯз интересно боша ҳам ячи ҳаваю да интересно ма дахадам да хонвар ҳама подробностиёша гуфтагим ана михели крутова дидам дилам кашид дар кроссовкитон гап нест ирӯз кроссовкирам ноила пушида будам салом духтаро ҳамакаса таҷвилог салом алейкум агани мемона реклама кне конкурса реклама мекунам реклама кардагиам ай дига канало омадестияна ака чӣ контейнер мусухтай чи мусухтаги чӣ хеле ки пеш сразу да савдо рафт охе нарафта
сабринахон салом, семья теҷев Россия салом. Апай хусият канал Маша қадимаи тамошо кунум. салом апа, кай бозии тиллоӣ, худо хоҳад ба наздикӣ камтарак дига билет монда. озир влогтон дидам қурутоб, раҳмати калон Сабрина. Абаҷон амқа гап занта нағз мебинам. Саломат боши қурбон. Апай хусият рецепти печения сухтагӣ, влоги блюда теҷе меброй печениот месӯза. ҳама келино буданд, ина таъриф доштанд, таърифҳои дуруғакӣ. Красовкиро хушрӯ шудам. Ӯ красовкиҳои обчира ҳамаша шудам се партия. Я пай хусият интересно нест. Туха ҳар одам мебинам мега гир мега фаҳмо. Апай ҷонсӯзи хуби манижасӯзаи хубай, раҳмат сӯз тинҷ дастархон. Салом алейкум. Ито камнамуд дастархон. салом апа, эфир шабона ба чихел сиркати даром бад силка ана оз мегумтон духтаро, агар эфири шабона маҳқултон шуд ма ҳамҷо я силка мепартом, ҳамура меҷиқе рост я ҷой дига мебаратона. мега ки шумо ҳамҷа даромадание, мега ҳо, мега номтона нависе, номи аккаунтона Samsung менависе, баъд медроед тамо. хуб астен шумо чихел? Кулоб салом алейкум, Восток салом алейкум. Не дуруғакӣ набуд, ҳар кас унҷа гапи ҳақ рост гуфтанд, мега Сабрина. эфири дуруғакӣ хуштомона таъриф накарда буданд, ҳар кас рост гуфт. қан зани барои чӣ шумо ҳавас дар тиллои чизои занакӣ ҳавас надорем? фақат наскию бачагӣ, красовки бачагӣ молодец. майли красовки маам сари хистум хунам дина меҳмона буд, наски намеём бовар мекунӣ. ҳама наски япоӣ, сипар япоӣ, анхел ҳама иҷода наскиҳо япоӣ, намедонӣ чӣ пӯшӣ. Фарух мега чӣ кофтаси наски кофтаса бегу брай мара пӯш мега намам не малучи ята дига фурӯш омад ба тақдима. ма аз дупар наски хадам дар дуи сумка ва наброварам бурор дар хонимо наски гум мешава. Шаҳноза салом. яхташ ҳамуҷа зора дошт ки мана дурори хуштоманма ай элак безам ҳавай рост гуфт тамом овай надромадагда. ман дар блог биромад, ман блокировать кардам, мега Samsung. ман дар эфири бегоҳитон будам апаҷон. нағз чанд қашмор намедонам. апи хозаш ма ятаем беҳтари зан асте. саломат боши қурбонали. апай хозятон соза меша шаҳнозахон чихе шумо нағза соза шумо чизе мада нависе ма оли ответ надодама. салом апай хушрум. эфир кай сар шид? нав сар шид. апаҷон мошини натон чӣ шуд? мошинма дыз зад, дызи профессионал харид, дызи хеле не дизое ки оли влоги пагара мепартом бинед, дузое ки мешкананд телевизор, не мара бо профессионал дыз зад. апа худо чӣ де хеле эфир накардем? ӯ да омӯхта шидем дига. ӯ соат 10 агар хоҳе мекунем дуо кунетон ҳама каса соғ саломат гардан. дуо майдет салом. не ҳамаш рост буд, беҳтарин мавзӯъ буд. отлично. билет есть ещё? билет ҳастай. ватсап да бинависе камтарак дига билет монда. видеои нав кай мепартои? завқибек эшонов видеои нав дар канали таҷмама, канали нав бинависе. ҳамин рӯз видеои влоги нав партофтум. пага видеои влоги мошина чихе диззад вая мепартом. дар ин канал дига влог намепартом. дар инҷа фақат эфир, суҳбат, конкурс мешава. як бор гуфта будин наскиҳои Фаруха пӯшидам. ӯ як бор без исходности пӯшида будам. значит и дафъа напӯшидам, дилим сӯхт. наскиҳои Фаруха пӯшидам. худш чӣ мепӯша? сумайхон салом алейкум. созе тенҷа конкурс кай ҷанбаст мешавад? насиб камтараки дига монд. ҳатман кӯшиш мекунем ки ҳамин феврал тамом нашавада. манам ам хел кети красовки сатр маъқула чем тилло, мега красавчик. кӯдакото имкани кӯдакам ҳамаш дар кухнян. мошинтона фурӯхта будем ку бо мошин дига овардан ва напурсен шумо қати ҳамо мошин. бовар мекунем ма сил шидагиам. мошинма бурдам фурӯхтанӣ. 2 рӯз мошин набуда хона. рӯзи ҷумъа Фарух бурдаш, шанбе Фарух бурдаш, якшанбе обратно овардаш. ман гуфтам 33 000 қариб мо мошина харидем, 29 000 мефурӯшемш. гуфтем срочно бурдаша ва мошин хар мошин савдо мекарда. гуфте 26 500. ин мара гуфт ки рӯзи якшанбе гуфтагда 26 500. ман гуфтам не гир биё ҷамъон ша. гуфтам амҷа беста 26 500 боша. салом алейкум ётемов. салом ана таҷикук. чихел шумо? апа хусад агер мана чихел гирем билет? шумо ягон кас ай Россия гӯе шумо да мегира билет. ай Россия метонан, ай Германия намешава. ҳамо гуфт мара хуштоманам дар хона рӯз кард. гуфт келинам девона шуда. ой мардум лайк амода илтимос шарофат. салом алейкум. ман рости гапа мегӯям ки хуштоманам нодам.
мара худоро шукр мегӯм ки ай ҳамхони одам дурам ва дигар намебинамша, шукри худо. Ба нагуфтем ки барои чӣ сум срочно дар кор. Ва уже ҳал шуд ку? Ва кор аллакай ҳал шуд. Канали кай метиҳем? Канала Насиб моҳи марда. Инаш дуззадагӣ дигар мошинатон буд? Не, ҳамун мошини Opel буд. Ҳамун бассейнатон чӣ шуд? Баъд вай бассейн шитай гуфтеса евро, доллари. Апая чӣ зури чизе омад пеш салом алейкум. Модари тоҷиксози Сабринаҷон салом, сози Фарҷон Фадрзандод нағзанд. Раҳмат, раҳмат. ҳарчи гуфтед лайк мондам. Бихосият салом нағз мешмо. Раҳмат соз. Шумо чӣ хаяпи Сикраҷон нағзе умеда салом алейкум. Хулоса. Короче ба гашта машина овар. Рӯзи ҷумъа мо қад шумо гуфта будем ки машина фурӯхтем. Расамдел рӯзи ҷумъа машина бурда буд. Шанбера машин набуд. Рӯзи якшанбе гуфт ки хосият ҳамахе машин короче мо 33,000 хардем, 29,000 савдо кардем да. Вақте ки бо бурдаша ва гуфта ки 29 не 26. Ман гуфтам 26 боша биё амҷа партоша то саховата мерам мебиём. Хаба овардакша абрана. Тепар дорум чӣ дорум. Ноза салом. Апа хосият имрӯз эфиротон дар бораи каналҳои путпазо кунем. Барои чӣ пеш намеравам ку бинем мардум чӣ мегуфта бошанд? Охир медонед дастархони зебо хеле дар бораи каналҳо гуфтем. Масалан як тиш медуре канали дигар каса танқид мекуна у одам ай ма хафа да дире танқид кардан ита кардан баъд мара мегӯянд ки биги дафки видео тавбаи қа эфири чақчақи лақлақи ман бефоида мешава вақте ки ман видеоро удалит мекунам. Розавсун салом алейкум. Ман омадам. Куртои милли хуш омадед. Далер Қурбонов салом алейкум. Чи ба влог нест? Шарофат Маҳаммаҷонова нав влог партофтум. Дар ин канал дигар влог намешавад. Дар канали Таҷмама канали нав бизанед. Таҷмама канали нав бизанед. ёки подпискаом бинед. Ман ҳозир влоги нав партофтум. 10 минута влог ҳамин число қати. Дар ин канал влог намепартом дигар. Апа хозир чира канала мети намехоҳи дигар видео партои. Видео Шаҳноза дар канал намепартом. Дар иҷа фақат эфир мекунам, дар иҷа суҳбат, дар иҷа баҳс, дар иҷа конкурс ҳам хеле чизоро мекунам. А влогома дар у канал мепартом, дар канале ки навкушодагиам. Барои кисоте ки ма канала метим бо иҷа скачат кунӣ мара ҳамаха зур омада бовар куне ки як ҳафта шуд ман як видео скачат накардам ай ҳамин канал ки дар уҷа партом. Ирӯз пага соҳиби канал мега канал мате видеои ман мондагӣ. Мисол хай гуфта намеша мегиран мега хай тамома ки срок гузашт ман у қадар видеоро дар як секунд наметавонам иҷа скачат карда. Шаҳноза салом алейкум. Эфири ҳамакасада одам бисёр ҷамъ мешуда. Бале бале. Салом созед ҳамакаса кӯдакотон созан. Раҳмат Фарзона. Мара шинохти апи хосият Далер Қурбонов. Шинохтам. Мошин харди апам бурак шава. Раҳмат. Нозаҷон меша раҳмат. Хуштоманам духтарша маҷбур дорад ки ай шавҳараш ҷудо шавад. Маро натониш ҷудо кардан. Аку духтарша хонавайрон ка чуваки хеле. Сафиҷон аз раҳмат шумо назми не наоборот подписатсия кардан. Мо танқид кунанд мо розием. Охир танқид мекунанд. Шумо розием магатоид. Мисол як канали дигар мисол мегум. Вай мега ки апа хосият биги удалит ки мара ҳарчи гуфтан мега. Хай ман чӣ хе бигум ки вай ҳарчи ҳақорат кунам ба ман бигум ки не ма удалит намекунам. Мисол вай дар сахт мераса. Опла бовардан апаш барои чӣ? Нархи арзон гуфтан гуфтем ин монуш беста мо чием дар як ҳафта бо 33,000 дар 26,000 тием. Баъд овардем мондем шон. Усмон салом алейкум. Ҳамин опел амирӯз дузар. Фазлиддин салом алейкум. Раҳмат соз Фазлиддин. Канала метие Насиб. Безебку. Нав тамошо кардам влога ба бӯи эфиро бечораи таҷпапамо фақат чизи сухтагӣ мехӯрда. Таҷпапа нест дар хонава ҳабед буд. Бегаи омад уже нести чӣ. Салом алейкум апа манижа шуку нест намедонам Дилшод хушапурс. Ман дар омадам подписатсия кардам. Раҳмат. Амуҷа дрои влогу амҷа тамошо. Гапа хусат вай кадоми ключ дора. Урӯз чанд каса влог мон а эфир гир ключошона. Ҳо ключошона гирифтестам ака. Апа Шаноза хай бабге наметун канала. И гуфта наметуне. Не. Вай қадар пул дода. Российский в рублях чӣ хабар мегӯ ки вай канала наметун та мега е одам гариб киҷошин. Ма дар рӯзи сахту да додум блог апа ҷон сози хуби саломатиёт хубай. Худованд соз боши Сафияҷон. Хулоса инам хеле нашоди ки мошина дыз зад дар сторисҳои Инстаграм ирӯз диден. Мошина дыз зад хайрият ки духтарош мо худтон намедонем. Ина бовар накунед. Имрӯз ман як наскидка пӯшидагим. Ира як ҷой ёфтум. Ира як ҷои дигар. На самом деле инам я шайма дуташа пӯшидагим сари исчез шид.
برفتم یاد خیلی تا خد تناسکی دیگه خریدم میروز اما گوش کنه که فقط میگه است یا آدم مرا میگه کی اپا خوشت چی سلامو رو میشنی میخونی استوریات نقل کردنگی من میگم ما سلامو اینو نخون بوی رو قهر میکنه با گپای خود میمونه میگم افیر تمام میشه برای کی فکر میکنه خودش کتی کودکاش دیپلم دارن عصبانیان آدمای به دیپلم آدم حساب نمیکنه لیکن دیپلم داری نشانه با عقلی آدم شده نمیتواند بله من فکرش بوده روزیم معروف سلام علیکم ای پوچم خوب بوده چند سو فروختین یک گلاسون دیانا یوروا بسیار سوم فروختم уже сумош тамом шид каналтона шукронаи худо хулоса чӣ гуфтан нашод мошин короче видеош пага дар у канал меброя ки сари қатъи фаравона рафтаистем гуфт ки чӣ ман гуфтам чӣ неста заправкада надорум пул гирехта сари рафта пул намондада ҳоне ки мара нахони қарм мекунам нақл кунед апаҷон заправкада короче сари мехезам қиш гирехта рафта бечора меҳмону мондиям хатто шаҳрам мебарамшон гуфтам хидмам кор дорум рӯзои душанбе бахашиштум ҳай кардам тик нишон доста ки бензин нест нишон доста значокш гиром шуд ҳамлари гуфтам бензин надора ин мошин ман пул надорум гуфтам нисо олимунки хиёл кунед чӣ пул надори ҳар рӯз билет фурӯхтаси ман пулора намерасам да то ҳамун коро вай нашава гулноза салом баъд короче гуфт хай ба биям аметам хай саховат омадам ба короче саховата вохӯрдем гуфтам боронай мошин ман овоз буровардеста биё як круг бурем гуфтам ҳам заправка ҳам бифаҳм чӣ овоза хай заправка рафтем 100 сомда бензин хардам омадам мошина овозша хай фаҳмидем баъд чӣ шидак борои моҳпайкара бояд худо маро мегирифтам хай хулоса омадем ман гуфтам ки ман саховат медурам гуфтам ҳаминҷи пиҷа салон медурам гуфтам ман медонистам худам мехардам каналтоно баъд духтаро короче ҳеҷ гап надоран нозатеве данаскиёт гап нест камта фурӯше барои заправка не заправка зидорум бахай заправка кардем 100 сомда ман инҷа медурам гуфтам ба гуфтам ки ба куҷода мемонӣ мошинта ман гуфтам ки рамнали ман стоянкада мемонам барое ки ман ҳозир бо тиллои бозори корвон мерам гуфтам дар оҷа шинос дорум ман ашан мехарам ку чизора ҳамун чизои ашана бо корвонам мебиёрам специально ҳамун магазини голд точка дорада дар корвон ман гуфтам ки ман бо корвон бояд барам барои чалҳо ман бояд чалҳо махе биёрам монум видеода нишон дисем ки ин уже тамом конкурсар мешава ман гуфтам ман саатои 3-4 меом мебарам мошина да стоянка мепартом чӣ стоянка мебарӣ гуфт пиштини дом да мемонем раис кадом дом гуфтам пиштини ҷое ки ваяй куд духтаро ҳаматон да салом нақл кунам ҷое ки қурған меган кадам ҷа хайдромоне ара пишти мерседес дамон гуфтак да пишти мерседес да мондум рӯз кардем буромадем пешай буромадам я мардак омад гуфт ки ячи гап занам мумкинае ман гуфтам гап зане уже фаҳмидем ки пул мега да ман уже ё хеле одаморо медам духтарам да қарабулад ҳам хеле ман гуфтам ки надорум пул на самом деле надоштум надорум гуфтам ман пул гуфтам баъд буромадам ай мошин буромадам дарора рӯз кардем масалан ман сини усу рафтам рамонали сини усу рафтем пай коромон ман рафтам дар салон расидам шиштам 10 минут духтаро 10 минут шиштам қайқатиам духтара гал задиста будам ки звонок шид рамонали занг зад чока мошинта ду задай фаҳмидӣ ман медонам ки ман фақат дурӯғ мегада хона меҳмон омадай мегӯяд ки ман дидам бирам хона майли ду задай нақс кадай гуфтам телефона кишту духтаро бо занг зад мошинта ду зад тирезата шикастиям майли гуфтам сураташа рӯй кун ҳозир рӯй мекунам гуфт хаядам пас нигоҳ мекунам сурат рӯй кадай ки трезам короче яъни ман дари мошин дари машине ки ман рӯз кардам ман гуфтам ваҳ бача хай салонча гуфтам ози ман меом гуфтам буромадам наздикайда 5 минут ман усу мошин намондагим бахай короче омадам дик мебинам дара амбур қати ойнара истикадиям худо ба шукр духтаро ки мошин мара профессионал задай дузи хеле не дузое ки трезора мешканан не профессионал мошини мара кушодай амбур қати остаҳак истикадай
ойнаро поён кадай, дара ҳуй кадай. Дара ҳуй кадай, бардачока шикастаем, бардачок рис будаем, ро рамнали рис кадай, бардачока шикастай духтаро. Ана вақте ки бардачока шикастай, дуруш документоро титу пит кадай, хайрат напартофтай, да ҳамун замини, ҳамун мошин партофтай, қафора кофтай, иҷара кофтай, уҷара кофтай, хулоса ҳичи наёфтай. Ман ҳичи да мошин намондам. Ман ду мошин ҳай мекунам, документом фақат да кошелёк манда, мисол да дуруни чӣ нестам, да дуруни мошин намемонам, барои ки яке дига мошин ҳай кунам, уже аёдам мебурояд. Ба бардачоки он мошина ай ҳамун рӯзе ки овардиан, ҳатто ман надидам ки дар ду бардачоки ва чияй. Хай мемедонам ки ҳамаи ҳуҷҷатош дар ҳамҷо аз гаи қапая доверенности генерални ҳастай медонам. Ва мебинем ваҳ дар рӯзи рӯшан дар ҷое ки як медони 80 мошин мондагиай. Ягон 5 қадам усуя мардак мева фурӯхта истайда. Ба гуфтем рамнали гуфтад ту надидӣ амира чики ҷае хеле кадак? Ба гуфта ки не ман надидам. Хай нигоҳ кардем, хай треза хеле вай. Баъд роиш кардем усто, хай бебегар асос кард овардан шава. Баъд ман Раҳмонали гуфтам ту кор рафтеста будӣ, чӣ хешт ки ту хезди авра наомадӣ? Мега ман яса ду клиент бурдум. Мега клиентша фуровардай духтаро, салом ҳама наомадаги буда. Клиентша фуровардай, мега клиент ма фуровардам, дуруи фейсбук дуромадам, мебинам ки дар Первис ТВ 3 мошинро имшаб короче трезаоша шикастиян, аккумулятороша дуздиян. Мега ҳамира дидам, дилам ду рафт, бебурам мошинам девнара бинам то соати 4 ҳар ҷо мегарда бамеяй гуфтай. Раст омадай капоти марам кушодиян, не ки ва аккумулятори ма сахт буда, кимка занг задагай ҳуй намеша, натонистиян кушода. ҳамам хеле мегӯянд ки марда қати дуз шарикай. Ба короче мега ҳамира фаҳмидам, мега омадам рост. Мега ки омадам дар пеши мошин расм ба бигум ки ман дар пеши мошин тиём занг задам. Мега омадам, мега ҳоли ай мошино фуромадам, мебинам дарш ҳуяй. Дарш ҳуй дига буромадай. Хайрият ки ҳамун чи Раҳмонали гуфта пеши ҳамун Мерседес мон. Агар ман худ мемондам, оли мара мехӯрд. Ту ҷо наёфтӣ омадӣ дар инҷа мондӣ. Ҷо набуд ки ту ҳамҷо омадӣ. Худаш ки вай буд, баха ҳичи нагуфт. Дар тикток як кас нависая мевагифурӯшак, обязана мошини тура нигоҳ када мешина. Ман комментария тиктока мехонам, пай хосия шумо мошин харден? Шаҳр 19 не нахаридам ман мошин. Амхат дар деражаи мошин овардам. Раҳмонали ана чия номаш? Яки ҳайш мекунам амита. Яки мошини худ ман нахаридам оли. Ана худо овардай тачпапара мегум ти чӣ хефам шистои чувства ва чӣ хеле ай хандара мурде. Ассалому алайкум. Баъд то бегаҳа рафт дар пар соз кард, 820 сом монда соз чид. Дар треза бардачока не кимчиш моторчаи треза ки шикастай чӣ кошида. Апаҷон барид бо монен ҳамҷо баваҷдат кунед кани ки мераса. Оли вай сразу намераса. дузду ягон сом намемоне бугу мошинда амура бугу видео кайсам Раҳмоналига видео да бугу ки дузду дига мошин мар дуз назани да душ ҳич неста. Хулоса инам хеле дар душанбе бисёр шуда шаблона мешикананд трезаои мошина таоями домода мешикананд, парковка надорем ки мо мешикананд ва чизо дар кошонам мегиранд. Ма пага влогумда дар канали наом мепартом бинен. Раҳим ва ассалому алайкум. Хосият ӯ тиртора дузу бузу сагу пиша кушан охири замон. Ҳама меган дар киҷо, меган дар Саховат. Вай мегам ҷам хеле ай. Яку нафаҳмидам дар рӯзи рӯшанша надидам да ки рӯзи рӯшандам одамо дам хеле мекардиян бо профессионални дуз. Ман шукр гуфтам ки мара профессионални дуз мошин ма дузада апаш. Билет чандта мон 300 та билет монда одамо 300 та чикор кунем 300 билет тез бурава духтаро. Салом апаҷон душанбе пас не ба худо суфро апа хосия нахуд дар рӯзи рӯшан хеле кана мошина дидум ҳайрон шудам. Стористум дар Инстаграм. Саломат бошен, хуш бошен ҳаматон. Мая мега сӯзи апа хосия ман тиктокто наёфтам шаҳноза. Як та гирифтани бо тамом наша билето ман бехабар монам. Не омеда 300 билет монда. Худо мегем тез тамом шава ми рӯзи якуми март конкурс кунем. охи кризис омадаги ҳама бепулай. охи мо дар шаҳри Самара зиндагӣ мекунем. мошини моро қариб ҳар моҳ аккумулятор мехарем. чанд бор ойнақошам шикастанд. ина дар Самара даже манам дидам дар сторис Инстаграм бепулӣ ҳамин да апа мега Сумаяхон. хулоса ина мехеле историяи мошин ана мехеле буд. баъд короче штем вай Раҳмонали рафт мошинро соз кард. баъд бекариб бо гириф овардакша.
دیگه اکو بگه دای جونم دای جونم گفتم بیام парковкада گفتم گفتی نه اینا دام медраем лави раҳ дамони нохали мошин мебия мебараша хайнам қари кор кардем салом бахота сӯзи ана салом алейкум апа хуша ба фикрам дига конкурс намекунем инам хали конкурси қину ё қин буда и медони қиниш че куртои милли билет фурӯши ҳамиҷ гам не ози одамо гуфтешанд қа вақт гузашт мара як моҳ нашуда ман нигоҳ кардам конкурсҳои дига як моҳ мераванд ним моҳ ҷамъ мешава билет харидшон ба мо якум бор кардем анами ответииш дар телефон қинай осино салом алейкум бузу дуза изо доде мошини холира бо бармон апа хиза ма ба маққул шумо видеотон тамошо кардан раҳмати калон соат чанда соат ҳай мега соати 10:30 суҳбат кардем дар чӣ бора ба фикри шумо амро газели боркашимона ҳар ҳафта мегифтан аккумуляторша ҳамоам тоҷикои худмон буд дастройка кор мекардем бичура апаҷон дода чанд сол мондаги ай қава мебронд намедонам як гала сол 20 солай 20 чанд абубакр хушбоши ҷон билето тамом наштааст не ҳоли номи канали шумо чӣ апамулло ин дунё ҳамин аст ҳамин канали ман таҷимама бо канали ман таҷимама шоу наим сайдали ба гӯед реклама кун навистимша ҷавоб надодай маъму наим ҷони сайдали анавай духтарда гуфтум кияй ку меҳрафрӯз 500 сомон гуфт рекламаи ма ҳамха видеота свайп мекунам агар ки хоҳӣ ки худам видео кунам 1000 сомон ваҳ гуфтум 1000 сомон ман худам 1000 сомонда билета базур мефурӯшам раҳмат ғарибак и дафъа дар бораи хусро кунед эфиртона чанд билет монда 300 билет чанд то фарзанд доранд ки нигоҳ мекунад суҳроб чанд то фарзанд доранд ки нигоҳ мекунад чанд та фарзанд доранд 3 та 4 та 5 та 5 та фарзанд доранд заношо нигоҳ мекунанд ин накуне хеле эфир худтон гап намезане уҷада морам мефураш морам гап зане охи да уҷа хаб нестай минута хеле овоз ба дигар додан ҳамеша бо медони ӯ эфир чияй одамое ки медроян хапан гап намезанам я хелошон медроян гап намезан ҳорос апа хусат манам дар рӯз қариб 20 нафар менависам барои куртаҳо паплино меган сураташо равон ку равон бикунам яке мебинам гум мешавам вой нархоша бин вой апа хусат ҳамун 800 сомония мегирифтед 100 сомонша ҳамун талбидагида медодед дуз намезан вай талбидагӣ вай талбанда набуд вай амхали душанбеда одамо бисёр пайдоштагиам фаҳмиди шаҳноза раҳда мести ягонҷода ман мекини яй больницаи Истиқлол рафтесам бачам касалаи ягонсун барои нами бачам дар кора дуруғай бо ҳама одамон бо мебинишон инаҳа дору хати бачам нам хеле дору дар кора мегӯ биё рафтем ман дорута мехарам не пулш дар кора апа хусат ман карта надорум чӣ хел билет харам шумо ягон шиностон агӯе чири шиностон харед сафия комрон салом алейкум илия салом алейкум раҳмати калон ки влогои моро тамошо мекунед илия ози влогои мо дар канали навмон мебироянд номи канал таҷимама канали нав пишиктон ку пишекмон тамошобино навигари пишекмо биреминеда ира ман намедонам точно прогноза ё не маша бировардай салом абдукаримов дар хонаи чатон зиндагӣ мекунад янгатон не дар хонаи худшон апа хусад одамо зиқ шаванд ки мошина ду зада ишмо меге мурдем ай хандра охи дар мошин ҳичи набуд шаҳноза просто прикольно буд ки чӣ дар рӯзи рӯшан ду задай мошина салом алейкум хосиятҷон хеле шод ҳастам ки шумо ҳастед оилаи беҳтарини мо дар ғарибӣ ҳар саҳар блогои шуморо тамошо мекунам вақтамо хуш мешава раҳмати калон парвина яхело мара хеле мегане ай хос мегуфти ки мошина ду зад тиловорио гум шид мегум девонае мастразу эфир кард гуфтум ки чӣ шидагиада мошини ман ҳичи набуд дили одамо месӯхт ана конкурса зур мерафт мега ба билетҳоро тез мехаридам гуфтум не давшавед кира дузада чира дузад давша бугу мерафт рӯза набинам 1000 сом да билет биги худо тамом мешава амура бугу я билет 45 сомона як нигоҳ кини чанқа 40 билета пул шадавай чи ки бава реклама кунам айму исмати қисмат беюда чида харден реклама я нормалитар амуро намехарен нормалитароли видео накардем номери ҳамун зана ки куртафурӯш агане мемона бо номерои мара якҷой меёван биремина раҳмат васток парви салом алейкум салом обш билет чанд дона ҳаст хонум акбаршо обш билет 1000 дона буд 700 та уже ба савдор аст 700 ҳо 300 та ҷигаш мондагиай дӯстони азиз меҳмони нав
салом хешотонда язна дар кор нест мехосият бону хешомонда язна хешомон ки боша язна хешомонда намедонум рома шаҳноза салом адина ним соат мондаги эфир хом буда мода соат 00 шаб мешава мехостум якум иштирокчишам нашид мегам маладая мама чӣ хеш мода дер мешидая худашон танҳо зиндагӣ мекунанд чанд дудар доред суҳроб мо дар оила 6 нафарем мавлуда дар германия нилуфар очаи маниша бузургмер дар турма ҷамшед дар варшава хосият ман ва хоҳарам рухшона ҳамсоямон очам танҳо зиндагӣ мекунад дастархони туркӣ салом агар карта надошта бошӣ банкомат меравӣ номерои карточкида мепартавӣ ҳо абдулло ёфтем пахусад саломат боши апа хосият дафт кунӣ ҳамун меҳрафрӯза эва кас накарду на инстаграм сообщества да ютуб да чӣ бигзарон гуфт испанхат да спитамен ҳамақа мекунӣ намешава душанбе надорӣ гуфтам гуфт душанбе сити надорам хай дар ҷое гуфтам наличка бутумта ама да танкаем да иҷам да уҷам гуфт вақте гуфтам ки наличка тимта шаҳноза мара мега ки имконият медошти 1000 сум медодӣ худам як видеои нав мекардам бра гуфтаме ман умеда султонзода мегум реклама мекунам умеди султонзода ки боша мама вай русиё беременная ира маша бироварда апа хусад мефро ҳама эфиро ранги шумо тез бихато ва образ кати хонан осинот саломат бошен салом таҷмамо чи хаем ҷон чи хе манҷа ҷанатон мешад бале апа хусад имшаб эфири ҳама каса меша агар шумо хоҳем ози агар ҳо гувем ман мерам ҳама корома мекунам як соат пас эфир мекунам чӣ бана мехарем билет бихарен илтимос бози шава бихарен мехаран ман як хело мара мегам бес ососа худаш мера ман мегум немехом тез тамом шава канали навтон бо ҳамин ном хосиятхо ман зан ҳастам барои чӣ навиштам маро пурра нахондед ман гуфтам влоги шуморо дида шод мегардам илия раҳмати калон канали навмон ана мехе тач мама нависен окей ман найдам мошинтра дау хона илия канали навмон амхе таҷи мама нависен давомша ба забони тоҷикӣ канали нав нависен ҳамин значок меброяд чӣ хеле ки ҳамин каналар ҳамин рӯз влоги нав партофтум раҳмат ки тамошо мекунӣ илия раҳмиддин салом хахаха комрон очаи хаёнҷон апа хосият ухеле эфирам кунед илтимос фу шуми дидаги маму мерафрӯза зато вай подписчик дора подписчик очаи ман дар бозор харид мекунад я бача хуш қаду қомат ай пуштуш меша пеш сад барда дар рӯзи рӯшан компира ман мекунад кисоша мекуфт ва чанд пул 96 солара бо безеб вообще вам бураша апа хосият биби мешаве напурсе дар бораи чӣ имрӯз эфиро тез кунем мерава 300 билет чи 24 соат эфир мекунам дар бораи билет акбаршон мусоиф сар мекунам ё дар бораи хиштоман мерава дар бораи билет гап мезанам дар бораи хиср мешавад темаҳо шавад дина натонистум эфира дида чӣ ба манҷара туиша ки съёмка кардая паш туиша ман съёмка кардам актёр ку умеҷон судодо канаша шинубина ҳо мешнасумра шинубина мебинам ма яки номша намедонистам мудир мега эфири ҳамакаса кунем апа бозиро аниме кунем баъд успед билетфурӯшӣ намекунем аниме чиай апа бозиро аниме кунен хаха акбаршо вазъиято безеб шидиан назира мега салом алейкум аиша фаришта хулоса эфири чақчақ гапчап апа гулҷаҳон чихе шумо кӯя мавзӯъ биген барои эфири чақчақ чанд доред чандта ҷан гуфтани биде чанда ҷан дорум апай мавлудам ята ҳумайро ай нилуфар сета манижа фарида далер ай акам бузургмер 5та анушервон ва 4 духтар дига ай худам ҳисоб нестам ҷамшед 4 духтар ай хоҳарам 5та 4 духтар я бача инам қадар ҷан дорум манижа шукад не видеои хеле приколни не дуруғакияи сафия бале суҳбат кунед сумая дугона пешнаве не ҳозира эфиротон дер мекунен мега назира ҳар рӯз эфир мекунам ку ассалому алейкум ҳозиран дар боло салом додам надиде чӣ гулҷаҳон апа надидам мавзӯъ билето аниме японски мультико бо ман чихе мекунам аниме
салом апаҷон зӯзе Марьям салом алейкум аниқ билет барвақтар кунед дарои мо занакор ғайбат мекунад салом алейкум иҷа ба ҷои билет бихаран занакор вой дамҷарам мегем эфири хушнома гап дар бораи канал мерава мавзӯъ дар бораи бахилӣ кунеда пахусият чихелка бахилӣ ман ҳамин аниме безор шудагиам хайриддин салом алейкум барои одаме ки бисёр блогерро ҳарчи мегӯянд дар ҳамин мавзӯъ ҳарчи дурӯғакӣ да пихусият блогерҳоро ҳарчи меган хейтерон чихел наз апаҷон апа ховар бисёр доред рости гап сарам то хурд ҳисоб кардан тум чанд ҷамъ буд 1 миллион ҷамъ короче 1 миллион ҷамъ духтаро шумо эфир мекунем мо аллакай 2 соат хоб мекунем хай майли агани ман рафтам рома баъд 40 минут вомехӯрем соати 10 мешавад дамон 40 минут пас фаҳмиде заряд мемонум мерам баъд мавзӯъшо ҳамҷада хай вибират мекунем ҳозир агар шинем вибират карда ССС салом алейкум ҳозир агар шинем вибират карда ба ман корума успед намекунам хулоса ровно 40 минут пас эфири ҳамакасада вомехӯрем ва манам якта таҷмамаҷон ба ма даром сумая гап нест хандам гирифт ва пахусад мавзӯи имрӯза оиди меҳру бояд байни блогеру подписчик хулоса мавзӯи ирӯза фаҳмидем ки вобаста ба подписчику фикри блогерҳо мешавад хелифа илтимос ки блогерҳоро ягон чиз зиёдатӣ дар канали ман нага ки баъд ман магарам ки видеоро удалит кунам баъд меҳнати ман бефоида мешавад вастан салом алейкум вастан як солои нав кафе ленобод будам пешаш этажа вастан шуда буд дискотека вастан домашняя вкусняшка от Фарида салом мошинша дуздам биге бачатона ҷанг нашава короче бозиро аниқ кунед мегум майли короче духтаро заряда мемонам мерам корома мекунам коромчи ами хурдагиан ҷамъ мекунам тамом ровно соати 10 яъне ки баъди 40 минут монда соати 10 меша эфири ҳамакасада вомехӯрем хаваканда хай короче давай рафиқо 40 минут пас шумоам коротон кунед дастархонатон ҷамъ кунед хушрувак тайёр шавед ана васток ман наметонам бас гуфтам ман мешинам гӯш карда кай одам худаш хаб мекунам короче хай ман рафтам худмаама бисёр кам мезанам